ронандагон ва тоҷирон ба мо хабар доданд ки даҳо мошини боркаши расипор ба Тоҷикистон дар Қирғизистон дармонданд. бахши қирғизии радиои озодӣ маълум кард ки сокинони Бодканди Қирғизистон бо шиорҳои муборизаи зидди қочоқ гурӯҳеро бо номи Артиши халқӣ ташкил карда мошинҳои Тоҷикистонро боздоштанд. Полиси Қирғизистон ба ин воқеа дахолат карда мошинҳоро ба як муассисаи ислоҳӣ бурдааст. ширкатҳои нақлиётии Тоҷикистон мегӯянд аз роҳбандони ташкил кардаи сокинони Қирғизистон ҳар рӯз ҳазорҳо сомонӣ зиён дида истоданд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, дуруд ва нахуст бигӯ гап бар сари чанд мошин меравад ва аз кай чунин роҳбандӣ шурӯъ шудааст? шаҳло, намояндагони ширкатҳои боркашонии Тоҷикистон ба ман гуфтанд беш аз 10 рӯз аст мошинҳои онҳо дар вилояти Бодканду Оши Қирғизистон дармонданд. ҳар рӯзи исти ин мошинҳо барои ширкатҳо ҳазорҳо сомонӣ зиён меорад. то рӯзи 13 май дар Қирғизистон 57 мошини боркаше ки ба Тоҷикистон бояд бор орад дар Қирғизистон дармондааст. дар ҳамин ҳол мақомоти Қирғизистон даъво доранд ки гӯё Тоҷикистон ҳам мошинҳои боркашони Қирғизистонро боздоштааст ва мехоҳанд табодула кунанд. мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд барои равои мошинҳои боркашони Қирғизистон ягон монеа эҷод накарданд, вале эътироф мекунанд ки аз санаи 29 апрел, яъне рӯзи муноқишаи хунин миёни ду кишвар дар марз, равои мошинҳо бо тасмими ҷониби ҳамсоя қатъ шудааст. Обидҷон Мирзобеков, масъули ширкати Карго Абу Муслим ки аз Русия мол ва борҳои фиристодаи муҳоҷирони кории тоҷикро ба Тоҷикистон меорад, мегӯяд мошинҳои ин ширкат бояд 30 апрел ба Тоҷикистон мерасиданд. аммо дар ин миён муноқиша сар заду то кунун мошинҳо дар Бодканд дармонданд. Мирзобеков мегӯяд ба ғайр аз зиёни ҳаракат накардани мошинҳо, ширкаташ ҳамчунин бояд маоши ронандаҳо ва ҳам пули истгоҳи мошинҳоро бидиҳад. мақомоти Қирғизистон зоҳиран дар раҳо кардани мошинҳои Тоҷикистон шитоб надоранд. хуб, Абдулло, онҳое ки роҳбандон ташкил карданд кистанд, чаро мақомот пеши рӯи онҳоро намегиранд? шаҳло, як гурӯҳ сокинон ки худро ихтиёриёни Артиши халқӣ меноманд, монеи равои мошинҳои боркашони Тоҷикистон шуданд. онҳо дар Қирғизистонанд. албатта онҳо гуфтанд ки пеши роҳи қочоқи бензину дизел ва дигар молҳоро ба Тоҷикистон мехоҳанд бигиранд. ин ҳам дар ҳоле ки худи мақомоти Қирғизистон ба онҳо мегӯянд ҳеҷ гуна содироти сӯзишворӣ ба Тоҷикистон вуҷуд надорад, чун расман манъ шудааст. боздошти мошинҳои Тоҷикистон аз сӯи ин гурӯҳ дар наворе дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ дида мешавад. гурӯҳе аз ҷавонон бо ронандагон баҳсу зургӯӣ мекунанд ва ишора мекунанд ки мошинҳоро аз шоҳроҳ ба тарафи дигаре ронанд. ронандагон ҳам итоат мекунанд. Дамира Юсупова, сухангӯи раёсати корҳои дохилаи Бодканд, бо нашри чанд аксу навори камёнҳои дармондаи Тоҷикистон гуфтааст, ин мошинҳо қонунӣ дар кишвар қарор доранд ва молу колоҳои дасти дуввумро аз Русия ба Тоҷикистон мебаранд. ронандагон мегӯянд мақомоти милисияи қирғиз мошинҳои онҳоро ҳамроҳӣ карда то наздикии марз ба Бодканд оварданд, аммо мардум ба гапи милисияҳо гӯш намекунанд ва намегузоранд мошинҳо ба Тоҷикистон раванд. мақомоти Тоҷикистон ин вазъиятро шарҳ надоданд. ташаккур, Абдулло, ва ҷоиз ба таъкид аст ки мушкили равои мошинҳои боркашони Тоҷикистон пас аз муноқишаи хунин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон якбора доғ шуд ва ронандагону тоҷирон ҳалли онро тақозо доранд.